ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯзоиди иваз шудани рақиби Фаридун ва бозгашти Ҳамзат Чимаев гап мезанем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шита чӯя дам кунен, лайка боша нокаут кунен, мо боша видеоролика сар мекунем. Ҳамзат Чимаев дар толори варзиши All Stars Training Center бо ҷанговари чехиягӣ Иржи Прохаска спарринг карданд. баъд аз спарринг Ҳамзат Чимаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфт ки Иржиро дар спарринг бисёр зарба зад, аммо ин суханҳоро Иржи шунавида чунин ҷавоб дод: худи ҳозир ман суханҳои Ҳамзатро дидам. Ӯ як лақӣ аст. Ман бе ягон мушкилӣ бо ӯ ҷанг мекунам ва ӯро пора-пора мекунам. ӯ мисли кӯдак аст, кӯдаке ки бисёр гап мезанад ва оқибати суханҳояшро намедонад. вақте ки ман бо Ҳамзат вохӯрдам, дар ин бора ҳамсӯҳбат мешавам. Ҳамзат Чимаев кай ба Октагон бармегардад? дар ин бора худи Ҳамзат имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷавоб дод: пас аз моҳи Рамазон бармегардам, иншааллоҳ, навиштааст Ҳамзат Чимаев. албатта пас аз моҳи Рамазон бармегардӣ, аммо рақиби навбатӣ барои Ҳамзат кӣ мешавад? ман фикр мекунам Кевин Ли мешавад, аммо ҳоло маълум нест. агар Кевин Ли ва Ҳамзат байни якдигар муҳориба кунанд, ин барои шумо шавқовар аст ё не? ҷавоби худатонро дар зери видео нависед. Азам Ғафоров ба Таиланд парвоз кард, то ки дар он ҷо ҳамроҳи дигар ҷангорон машқу тамрин кунад. айни ҳол муҳорибаи навбатии Азам маълум нест. умедворам ки пас аз моҳи Рамазон Азам ба Октагон бармегардад. ҳамин ки ташкилот сана ва номи рақиби Азамро эълон кард, мо дарҳол ба шумо хабар медиҳем. ивазшавии рақиби Фаридун Одилов расман набард дар вазни нимвазнин. Фаридун Одилов бар зидди ҷангвари бразилӣ Вагнер Прадо рӯзи 9 март дар баскет-холли шаҳри Москва. мутаассифона рақиби пешинаи Фаридун Виталий Немчинов ҷароҳат бардошт. маълумот оиди рақиби нави Фаридун: Вагнер Прадо 36 сола мебошад, қаддаш 1,85, рекорди касбиаш бошад аз 16 ғалаба, 7 бохт ва 1 мусовӣ иборат мебошад. дар ташкилоти ACA ду муҳориба баргузор кардааст ки дар ҳар дуяш бохтааст. айни ҳол терминатори тоҷик дар ташкилоти ACA як муҳориба гузарондааст. агар Фаридун бо Виталий Немчинов набар мекард, пас ин муҳориба дар Гран При вазни миёна баргузор мегардид. хотиррасон мекунам ки муҳориба бар зидди ҷангвари бразилӣ Вагнер Прадо берун аз Гран При мебошад. аз ҳамин хотир муҳориба дар вазни ним вазнин баргузор мегардад. айни ҳол Фаридун Одилов дар шаҳри Москва қарор дорад ва барои муҳориба омодагӣ ҷиддӣ дида истодааст. ба терминатори тоҷик омодагии хуби беосеб ва дар муҳориба ғалабаи дурахшонро орзумандам. дар зери видео терминатори тоҷикро дастгирӣ кунед. агар мо ҷанговарони худамонро дастгирӣ накунем, ҳеҷ каси дигар дастгирӣ намекунад. аз ҳамин хотир ҳатман комментария гузоред. рӯзҳои наздик дар шабакаҳои мо промои Нурулло Алиев мебарояд. аз ҳамин хотир агар шумо то ҳол ба шабака обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва зангулачаро барои баромади видео гирён кунед, то ки бехабар намонед. умедворам ба шумо писанд меояд. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр. ай тоҷикистон, ҳамадан салом, мардои лоӣ, бачаҳои тоҷик, ай тоҷикистон.